салом алейкум дӯстои азиз, бародарони азиз. Як таронаи ғарибӣ мехонам ба хотире ки бисёр хоҳиш кардам дар тикток, дар инстаграм. дӯстои азиз, сухан дар замин нест, мехонам ҳамин таронаро ба хотири ғарибачо. шамоли сарди бегона мусофиро чӣ медонад, на миср бӯи такхона мусофиро чӣ медонад. кани гӯшвори тилоят бигӯянд як қабил занҳо, зани беақл дар хона ғарибиро чӣ медонад. худам дар хоки бегона бинӯшам оби бегона, иҷора худ ба як хона дару девори бегона. ҳамоне ки дар умри худ надид аз гар ғарибиро, ҳамоне ки дар умри худ надид аз гар ғарибиро, бидонад ҳамчу афсона ғарибиро чӣ медонад. ба хотири ғарибачо зинда бошед, хатогӣ боша, ҳазор бор узр.